Ватани ман Тоҷикистон, Тоҷикистон ба пеш! Бинандагони азизу арҷманд, инак мо пас аз роҳҳои дур, пас аз тай кардани ду нақби зебо омадем ба даромадгоҳи шаҳри зебоманзари Данғара. Дорогие друзья, хотите верьте, не хотите нет, но мы на самом деле пришли в Дангару. И сейчас, когда мы пройдем путь и мы вам покажем центр города, обязательно будьте с нами, и вы увидите красоту этого города, как там развивается молодежь, какие там парки. В общем, все-все, оставайтесь только с нами. Бинандагони азиз, бо мо бошед, моро пайгирӣ кунед. Мо ҳоло аз ҳаёту зиндагии мардуми сарбаланди шаҳри Данғара ва аз ин шаҳри зебо баҳри шумо беҳтарин наворҳоро пешниҳод менамоем. Данғарае шамоли майда дорад, Данғарае шамоли майда дорад. Дигар намедонам. Бинандагони азиз, ин лаҳза мо дар шаҳри Данғара, дар яке аз меҳмонхонаҳои беҳтарин Спа Ҳаёт ҳозир шудем. Инҷо ҷиҳози худро мегузорем, каме истироҳат мекунем ва аз шаҳри зебоманзари Данғара баҳри шумо наворҳои беҳтаринро пешниҳод менамоем. Дорогие друзья, в данный момент мы находимся в центре города Дангары. Итак, мы пришли в гостиницу, то есть в отель под названием Спа Хайот. Давайте войдем внутрь и посмотрим, какие номера тут предоставляют нашим дорогим гостям. Пошлите. Здравствуйте. Салому алейкум. Спасибо большое. Спасибо большое. Мы вот пришли к вам в гости. У вас есть свободные номера для нас? Есть. Мо панҷ нафар аз гурӯҳи кории сомонаи Ватани ман, мо мехоҳем як шаб дар меҳмонхонаи шумо истироҳат карда бошем. Шумо доред хонаҳои холӣ? Мо хуш омадем ба ин меҳмонхона, барои шумо ройгон аст. Ташаккури зиёд. Спасибо. Аз меҳмондорӣ. Мо, бинандагони азиз, дар ҳақиқат аз пешвозгирӣ, аз пазироӣ ин марди меҳмондӯст сарбаланд ҳастем ва ба он нафароне, ки ба шаҳри Данғара меҳмон мешаванд, тавсия медиҳем, ки ба ана ҳамин меҳмонхона биёянд. Ва ҳоло мо ана ҳамон ҷойҳое, ки дар он ҷо шумо истироҳат мекунем, баҳри шумо намоиш медиҳем. Меравем, азиза. Да, давайте посмотрим, какие номера они могут предоставлять нашим дорогим гостям. Саломи шӯълавар, бинандагони азиз! Ин лаҳза мо омадем ба назди боғи фарҳангӣ фароғатии шаҳри Данғара ва биёед, ҳамакаса даруни боғро мебинем. Всем привет, дорогие друзья! Мы находимся возле парка города Дангары. Так, давайте же войдем внутрь и посмотрим, чем же нас этот сказочный парк удивит на сегодня. Пошлите! Инҷо чӣ гуна ки мебинед, як бинои бисёр ҳам бо ҳашамату зебо, ки бо ҳунари дасти чӯбтарошони чирадаст бисёр зебо оро доштааст. Маркази фароғатии Хуррамшаҳр, бисёр ҳам диққат ҷалбкунанда, манзараи зебо ва аз ҳама муҳимаш он аст, ки бисёр алами ҳунари кандакорӣ як ҳунари нозук ва дақиқ аст. Бисёр ҳам як ҳунарест, ки заҳмати зиёдро талаб мекунад. Ман гуфтанӣ ҳастам, ки он нафароне, ки барои бино гардидани ана ҳамин як бинои боҳашамат заҳмат кашиданд, дасташон дард накунад. Ташаккури зиёд мегӯем. Соат 1:30 шуд. Баъд аз и Данғара бо куҷо мерем? По плану у нас Куляб. Кулоб чӣ хел мерем? Бо пурсида пурсида мерем? Да, будем спрашивать у прохожих, навигатор. То пурсида пурсида мерем, со бегоҳ мешавад, дигар ягон успех намекунем. Мехоҳед зудтар ба Кулоб равед? Конечно же. Ман шумоя самолёт қати Кулоб мебарам. Боварӣ доред ба ҳамин? Вы что, серьезно? Серьезно, рафтем. Ана як самолёт, аним самолёт ба мешинем. Ин самолёт як хубӣ дорад, ки бе чӣ мегӯям, ронандаи самолёта чӣ мегуфтанд? Пилот. Бе пилот мерад. Заправка дар кор не, ҳичи дар кор не. Мешинем, ҳамин та мерем Кулоб. Бинандагони азиз, ин лаҳза дар ана ҳамин боғи зебо як ҷуфт навхонадорон ташриф оварданд барои сабт ва барои хотироти нек. Гуфтанӣ ҳастам, ки домоду арӯз ҷон ба ҷонанд имшаб, дар дар фақат ду кас ҷавонанд имшаб. Гар зиндагӣ қасди дурии онҳо дошт, аз зиндагӣ қасди худ ситонанд имшаб. Барояшон бахт мехоҳам, хушбахтӣ, хонаободӣ, сарбаландӣ. Бигзор пайгири ҳаёти мустақилонаашон бигардад. Инҷо мебинем, бисёр як мусиқанавозон мусиқии зебо навохта истодаанд. Агар ягон дӯстони домод баҳри домод ягон гуфтанӣ дошта бошанд, инҷо мепурсем. Посмотрите, дорогие люди, какой процесс этой свадьбы, который происходит вот в этом парке возле Данхары. Так, давайте же посмотрим и снимем все, как это происходит. Домод, домод чӣ ном дорад, домод? Домод Илҳом. Илҳом, шумо ҳамсинф, дӯст? Ҳамсинф. Ҳамсинф. Чӣ мехоҳед ба ҳамин дӯстатон, чӣ мехоҳед? Чӣ мехоҳем? Шахсан бахт мехоҳем, умри дуроз, хат пускай ҳам хел то охир ҳам хел бошанд, ханда бошонда. Ташаккури зиёд. Бигзор дӯстии шумо канда нагардад. Ба шумо ташаккури зиёд мегӯем. Худованд ҳамаи моро ба чунин рӯзҳои нек бирасонад. Ташаккури зиёд, муборак шавад. Тоҷикистон ба пеш!